ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар якум советский ҷойгир аст, чораҳаи пештара бозори ҷалҷам. аз ин тараф якум советский, дар ин ҷо бошад маркази савдо, аз ин тараф 33-ум микрорайон, аз ин тараф якачинор ва аз ин тараф бошад кумитаи андоз. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ҳамин блок. бисёре баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 14 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 10-ум ошёнаш ҷойгир аст ва ин тараф ҳамаш боғчаи кӯдаконаву ҷои таваққуфгоҳи мошин мешавад. ворид мешавем. дар 10-ум ошёна қарор дорем дӯстони азиз. дар ин ҷо ҷои зинапоя, балкони подъезд, трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунанд. ин ҷо бошад дохили подъезд дӯстони азиз. ҳамагӣ 6 та хона ҳаст, 2 та лифт дӯстони гиромӣ, ҳама кафиру аллакайзадагӣ, каме корҳои таъмири мондагӣ тамом ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонагае духонага кардагиан бо масоҳати 49 аз 131 метри квадратӣ дар 10-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошёна иборат аст дӯстони азиз. чӣ хеле ки нишон додем, 2 та лифт аст дӯстони гиромӣ. трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. хона коробка аст, аммо стяжкаи по монтажи барқ ҳамаш кардагӣ дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона бошад. прихожа, роҳрав аст дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҷои теғзона дорад. дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳамом, ошхона ва дуюм ҳуҷра дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки чӣ маҳсулоти сохтмоние ки дар дохили хона мебинем дӯстони азиз, ҳамаш ба харидор, ба соҳиби нави ҳамин хона тӯҳфа карда мешавад дӯстони азиз, барои ки шумо таъмиртона идома диҳед. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар дохили якум ҳуҷра ҷои теғзона ҳаст. трезои хона чӣ хеле гуфтем, роҳи мошин дадро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, марказҳои савдо, мағозаҳо, тарабхонаҳо, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест. ин бошад ҳоҷатхона бо ҳамон. дар ин ҷо ошхона. ҳамаи хона чӣ хеле ки мебинед бо хишти пухта сохта шудааст. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 449 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. хотиррасон мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.